маъракаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор низ оғоз гардид. ба хотири гусели навъаскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризо чорабинии тантанавӣ ташкил карда шуд. дар ин рӯз саҳни ҷамоати деҳот хеле серодам буда, ҳамагӣ ба хотири эҳтироми ҷавони шуҷои ватан ҷамъ омада буданд. намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ҷамоати деҳот падару модарон даъватшудагонро барои расидан ба синни мардонагиву ҷасурӣ таҳният гуфта, онҳоро барои ҳимояи якпорчагии марзу буми ватан роҳнамоӣ карданд. ман полвону фераҷ истиқоматкунандаи ҷамоати Мирзо Ризо деҳаи Ноҷи боло, имрӯз ман ба хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шудам ва ба ҳама гуфтаниам ки хизмати ҳарбӣ қарзи ҳар як шаҳрванд аст. зимни суханронии комиссари ҳарбии шаҳри ҳисор зикр шуд ки имрӯз аз ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризо 25 нафар барои адои хизмат ба таври ихтиёрӣ сафарбар шуданд. ҷавонмардони ҳудуди ҷамоат тасмим гирифтанд ки ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шаванд ва садоқати худро ба халқу ватан ва миллати тоҷик эҳроз дошта бошанд. ин ҳам бошад ҷонибдорӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат асосиёти ҳукумати миллии муҳтарам имоми раҳмон аст ки имрӯз ҳамаи мо шоҳид ҳастем шарту шароит дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз беҳтару хубтар гардида истодааст ва ин ҳам бошад ба ҷавонони мо як ҳисси баланди ватандӯстӣ, худшиносии худогоҳии миллиро бедор месозад. аз ҷониби номаядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва комиссарияти ҳарбии шаҳри ҳисор ба кормандони фаъоли ҷамоат барои ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. чорабинии фарҳангӣ аз ҷониби ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳр ки аз шеъру таронаҳои рангину ҷаззоб иборат буд, тавонист хотири аҳли маҷлисро шод гардонад.